Bura prezidenti taku badbaxt qaychi dada shmera va gov sar meta, murg sar meta, kavg sar meta, Rusiyo mega дар марз афғоно омаданд, афғоно медроянд, дуруға ба искара ҷамъ карда монда, худаш бадбахт рафта дар ҳамаи ҷо мурғи гӯспанд сар додиста. Русиё таҳаррумия ай ба ҷои ӯ расходи мекунӣ, расходе ки мекунӣ дар уҷа мери, уқа мардума ҷамъ мекунӣ, уқа мардума сарсон саргардон мекунӣ. О бадбахт рав як камбағал, як бехона, як сағира да як кӯмак ҳам расхода, як хонаш бихар битаид. Хона ку ту намехари Русиё таҳаррумия. Ман як чиза нафаҳмам ки мисол оила давлат ҳар як чизе. Мисол дар оила агар падари оила, сардори оила агар ки мисол як шахси оқили доно набоша, аммо оила киш намемонад, аммо оила мисол берҳам мешавад, аммо оила мисол гуму гур мешавад. бояд ки сардори оила як одами бо ақл ва тамиз ва фикр боша ки ҳамин регулировка кунад.